ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамагитон созен, хубен. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо, апау хоҳаро, модаро. Дар канали мо подписатсия кунед, то ки канали мо ҳам пеш равад. лайку комментҳои хуби хитона бимонен. Апау хоҳаро, вақте ки шумо лайк мемонен, коммент менависен, ҳамин видео ютуб рекомендовад мекунад. ягон подписчик зиёд мешавад ё ягон клиент мебирояд. ҳаматон миннатдорум барои дастгириётон. Ана ирӯз кожинка қабул кардем, хостем ки нишон тием. Дутара светка. Анаи кожинкаи сиёҳи остиношон тигрдор. Размери и ҳастай размери 42 плюс 4 мерава павхоҳаро. размери 42 ҳастай, 44 ҳастай, 48 ҳастай. баъд анаи зард вайш коричневиш размери аз 38 то 48 ҳастай плюс 4 мераванд. баъд анаи сиёҳуш остиношон манжет ай 42 то 52 плюс 6 мерава. иш камтар бо балши меркатаракай. хай бо кадоме ки размероша намедона, обхвати грудинкаша ченкна, ягон куркаша ё ягон амхе плаша кожинка дошта бошад, бо через обхвати грудинка размерша миёвем. баъд дарозишон, инама пешакӣ бугум, қаддотон чанд қай хутон уже мефаҳмен ки то зону места ё поён. анаиш 120 сантиметрай, остиношон тигрош 1.5 сантиметрай қаддошон. анаи бандошон ба пуштошон ҳамихе круг рафтагиай. мешавад ки ира хутон бо миёнша танг кунен ё ки ҳамихе бестахай кичхе мехоҳа пӯшидан. нархошон бошад 2500 рубл. баъд анаи свет мондагиай як дона размери 44. размери 44 ай дар 50 пуш одам мешавад. ина анами светай дар 50 пуш одам мешавад. нархиш 2200 рубл. як дона мондагиай. остиниш манжетай. қаддиш 1.20 сантиметрай. размери 44. 50 расискида тоғри мегирад. ана баъд як донаи дига ай коричневӣ, қаддиш 1.20 сантиметрай, остиниш манжет мондагиай. иам бошад 2200 рубл. дига размер надорем. иш бошад 46 мондагиай дар 52 расиски мешавад. якта мондаи иам 2200 рубл. баъд анаи зард 3 дона мондагиай. қаддиш 1.5 сантиметраву, остиниш тигр 38 42 мондагиай плюс 4 меравад. иш 2200 рубл. анаи коричневӣ остиниш тигр қати сиёҳи сиёҳ 2500 рубл. айё нав заказ кардагием дина омадагиай. размерош ҳастай. ина пав хоҳаро кадоме ки дар Санкт Петербургай метона омадай пеш бина. адресои мо Санкт Петербург, метро Девяткина, улица Авиатор Балтика 11. кадоме наздикай биёяй пеш бина, кадоме дурай почта қати ҳамаи ҷо доставка дорем. почтая мепурсен. почтаҳомон ай 200 рубл то 350 рубл. вақте ки поштаи шумо 200 рубл мешава, ҳами як кожинкарам бигиред 200 рубл, як кожинка ду секретарам ки бигирен, ҳаму 200 рубл да ма рӯй мекунам. ина марҳамат скриншот куне, кадомеда чи расветкаш ки маҳқулай да ватсапи мо равон кунен. мо заказҳои шуморо қабул карда почта хати рӯй мекунем. баъд сатр мепурсен. апау хоҳаро, сатромон ина беҳад бисёрай. ҳозир ним шай бо ними дига дар қафом бодорум полка одамондагиай. ҳозир ки магазин ба пурагӣ тайёр нест, ман надорум ҳозир ягон столе ки манекенора румол пӯшонда шумо да нишон битиём, барои ҳамун камтар видеоҳо дертар мебирояд. ихе пачка да нишон додан да намефаҳмӣ ки вай чӣ румолай.
иншааллоҳ ки ҳаракат мекунем видеоҳо тез буброяд. лайк монен, комент нависен. ҳаматонро раҳмат ва павхӯро то видеоҳои оянда.